Ина марамат дӯстони азиз, хонаи фурӯшии срочна. Хона қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ҷамоати Дӯстӣ, деҳаи Гулистон. Дӯстони азиз, наздикии мактаб аст, пеши хона мактаби калонат тавсифи 11 астае, масҷиди ҷумъахониам астае, магазинам астае ва медпунктам ҳастае. Ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ҷамоати Дӯстӣ, деҳаи Гулистон. 20 сотиқ замини массуат дорад. 3 дар хона кардагӣ аст, як хонаш тайёра, дигарош монтаж кардагӣ аст, фақат ки ҳамин рангу бурӯш мондагӣ аст. Як хонаш тайёра барои зинда кардан. Боз ин пеши хона бачаҳо мақсад ки уже навесшам маҳсулоташ аст, яъне ки ҳамаша часпонда метавонанд уже шифру ҳамаш мисол оҳаношам овардагӣ аст. Опшин пеши хона навес карда метавонанд. дӯстони азиз, 20 намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. 20 намуд дарахтони мевадиҳанда, як 20 дона зиёд аст. Боз як таи 40, 50, 60 дона мақсад ки чи аст, тирак аст, барои тахта мекунанд. Хали дарахти хали калон уже мақсад ки тирак карда мешавад. Обши 3 дар хона аст, калидори ошхонаву баняву кухнӣ ҳамаш ҳаст. Дӯстони азиз, неиш боғ шавад бигем. Ҳам дар инҷа дарахтони мевандиҳанда аст, ҳам ин хали тиракҳои мақсад ки барои тахта мекардагӣ аст. Зиёда як мумкин 50-60 дона бошад. Ҳамаш якҷоя бигем туҳфа хеле комплект фурӯхта мешавад. Ҷош ҷойи нағз, мактаб, медпункт, магазин, масҷид ҳамаш ҳастае. Обсветчам ҳаст. Дӯстони азиз, нархи хона ҳамагӣ 220 000 сомонӣ аст. Боз мақсад ки муомила савдо мешавад. 220 мега бу муомила мешавад. дӯстони азиз, дута рақамҳои мегафони Тоҷикистон, якум рақамҳо дар WhatsApp дорад, дуюмаш рақамҳои дастӣ ва сеюмаш рақамҳои Россия. Инашам WhatsApp дорад, инашам кор мекунад. Обшин сета рақам мондагӣ астем, метавонем ки аз поён номерҳоро бинем. Хоб, Абдураҳмони Ҷомӣ, дӯстони азиз, нархи хона ҳамагӣ бо 220 000 сомонӣ аст. Боз муомила савдо мешавад. хоб, кадоме ки ҷои маълумотҳои хонаро ки нафаҳмида бошад, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавад. Дӯстони азиз, арзонам мекунад. Фақат ки дӯстони азиз, хона ба ният дуруст каторидам хеле чош кардагӣ аст. Ягон ранг борам хеле мондагӣ аст. бо метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамошон гирем. Фақат дӯстони одамои харидори муомила савдои хуб дорад, марҳамат, дар рақамошон занг занед.